ба ҳайси ронанда таксӣ кору фаъолият мекунанд ё 1 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. ва ман гуфтаниям ки ҷавоби ахмақо сукутай бародари азиз. Life Music нависондай миллион бор шидай мегӯм бобати ҳамаи намуди бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо, аз он ҷумла протрузияи сутунмуҳра, остреяхандрози сутунмуҳра, грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо. Суроға Федератсияи Россия, шаҳри Екатеринбург. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дар видео ҳатман лайк бимонед. Хабари нав баҳри шумо ва дар идомаи барнома комментарияҳоро мехонам, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам. Касое ки дар Москва қарор доред ва мехоҳед ки регистратсияи оригинал кунед, пас дар инами рақамҳо WhatsApp да муроҷиат кунед, ҳатман айноми ма гап занед, дар муддати кӯтоҳ кори шуморо буд мекунад. Ва агар документҳои просрочниро ҳам дошта бошед, муроҷиат кунед, проблемаотонро ҳал мекунад. Путин имзо кард: дар Федератсияи Россия ронандагони қонуншикан минбаъд ҳабс карда мешаванд. Яъне ки тибқи фармони президенти Федератсияи Россия, ронандагоне ки бе ҳуҷҷати ронандагӣ кору фаъолият мекунанд, дар ҳолате ки нозирони роҳ дастгиршон мекунанд, 250 000 рубл ё ки ҷаримашон мекунанд ё 1 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. Ногуфта намонад, дар ҳолате ки ҳамин кор такроран агар ба вуҷуд биёяд, дар бори дуюм 300 000 рубл ҷарима таъин мекунанд ё ки 2 сол аз озодӣ маҳрум карда мешаванд. ҳуҷҷатҳои ронандагии худтона дуруст кунед. Ва ногуфта намонад ки тибқи фармони президенти Федератсияи Россия Владимир Путин дар моҳи январ гуфта шудагӣ буд ки ҳар шаҳрванди хориҷие ки бе ҳуҷҷати ронандагии русӣ кор ва фаъолият мекунад, ваям низ дар назди қонунгузорӣ ҷавобгар мебошад. Яъне ки барои таксӣ кор кардан ҳуҷҷати ронандагии расистӣ бояд доштагӣ бошед. Мо аз ширкати Шифофармо ба шумо якчанд доруҳои табобатиро тавсия медиҳем. Эпимедиум Nea Pasta барои қувваи мардро зиёд кардан ва инчунин табобат ва доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои гардиши хунро хуб кардан ва инчунин ҳиҷома кардан барои ҳамаи дардҳо. ҳатман ба рақамҳои ширкат занг зада аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо, бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошанд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. ҷоник нависондаи давохали комментарияҳо трам ответ бите хаб накунака. яъне комментарияҳоро дар назар дора ки бисёри нафарҳо дашнов мекунанд, ягон суханҳои қабеҳ мезананд. ва ман гуфтаниям ки ҷавоби ахмақо сукутай бародари азиз, вора ҳаволашона ба худо месупорем. миллион тивей нависондаи ака агар варикатсел простатит боша хизмат мебаранд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон агар нафароне ки варикатсел доштагӣ бошанд, вобаста аз ҳамун стадияи беморишон мебошад. агар ки дар сеюм степен бошад, ба хизмати ҳарбӣ даъват намешаванд то ҳамун ҳолатера ки ҷарроҳишон нагзарад. Александр нависондаи ассалому алайкум бародар, ма 6 август патентам буд мешава. Границаи Беларусия гузарӣ мешава барои айсар патент кардан. Бо меган намешава. Ма қонунӣ мегзарам. Илтимос ҷавоб те. Пешакӣ раҳмат. Мутобиқи маълумотҳои нав айни ҳол сарҳадҳо кушода шудагӣ ҳастанд, вале барои убур кардани марз ҳозираш намедонам ки иҷоза додагӣ ҳастанд ё ки не. Барои граница гузаштан махсус барои документҳоро аз нав кардан. Обид нависондаи акаи Сорбон, ма туберкулёз шидагиам. ҳозир Тоҷикистон бурам, дар вақти аблава мара хизмат мебаранд. мара духтуро гуфтагианд ки то 5 сола тра аблава намеқапа. Илтимос жду ответа. дар ҳолате ки ту аз ҷониби ҳамун духтурот справка дошта бошӣ, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошӣ. Шавкат Бобоев нависондаи салом Сорбон, ма 2 моҳай дар Москва регистратсия пешниҳод кардам, нашид. Въезд маҳкамаи аэропорта депортатсия намекунанд. Въезди ту маҳкамаи худаш ҳамин маъноро дорад бародари азиз, яъне ки депорти ту. ҳумайнӣ нависондаи ака илтимос ҳамин саволат ҷавоб те. ма 11 моҳ меша дар Москваям, патент накардам, депорт мекунанд, Тоҷикистон рафтам. Илтимос ответ бите. бародари азиз, дар ҳолате ки агар дар ягон рейдҳо шуморо тафтиш кунанд ҳуҷҷатотона, баъд метавонанд ки депортатсиятон кунанд. дар ҳоле ки ягон ҳуҷҷати шуморо ягон кас талаб накунаву тафтиш накунад, въезди шуморо ҳеҷ кас маҳкам намекунад.
як каси дигар нависондаи ассалому алайкум ака патента продлит карданда трудовой договор дар кора ё ки не илтимос ҷавоб диҳед. бале бародари азиз, дар ҳолате ки шумо якум бор продлит карданӣ мешавед ва трудовой договор дорен ба ҳамун ширкате ки кор мекунед, бегзаштани граница метавонед ки патенти худтона продлит кунед то 3 маротибара ва дар ҳолати 3 маротиба бояд ҳатман граница бигзаред, баъд патентон аз сари нав бигиред. МН нависондаи ассалому алайкум акаи Сормон, агар дипломи Тоҷикистон боша гражданӣ гирифта мешавад? агар дар Федератсияи Россия дар назар доштагӣ бошӣ, бо дипломи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ту шаҳрвандии Россияра наметиҳанд, вале агар дипломи Россияра дошта бошӣ, бо тариқи автоматӣ метавонӣ ки соҳиби шаҳрвандии Россия бошавӣ. Самандар Азизов нависондаи салом акаи Сормон, ма патенти Красноярск доштум, қапидан 2000 ҷарима кардан, видварени накарда бошанд, чӣ хел аниқ кунем? агар ки да шумо ягон намуд коғаз додагӣ набошанд, яъне постановлениyaи суд шуморо видварения кардагӣ нестанд. баъзе ҳолатҳое мешавад ки барои бедокумент будан дар роҳҳо меқапанд, ҳамуҷош да ягон ҷарима мекунанду ҷавобтон медиҳанд, вале баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки ба шӯъбаҳои милитсия мебаранд ва бо тариқи суд шуморо видваренӣ мекунанд. Life Music нависондаи миллион бор шидаи мегум ай Москва металлоискател бурда мешавад Тоҷикистон. Не бародари азиз, мумкин нест. дар коргарои давлатӣ мумкин е барои ягон чира ҷустуҷӯ кардан, вале барои шаҳрвандои оддӣ истифода бурданаш манъ. тамошобинони азиз, ба ҳамаи барномаро ҷамъбаст мекунем. дар канали ма ҳатман обуна бишен то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо бо шуморо нигаҳбон бошад.